диққат подписчикои азиз гӯш кунед ки чӣ мегӯм. рӯзи 27 ва 28 октябр дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе бокс ва дав баргузор мегардад. президенти ассотсиатсияи бокси байналмилалӣ умар кремлёв бародармон ташкил кардагиай рӯзи 27 дар қасри теннис бокс мешава. ва оно гуфта намонад ки мо ҳам ҳамуҷа дем яке бокс мекунем. ако боксча намедонем лекин медонем ки боксёрои дига давлат бо боксёрои хумон бокс мекунанд. як ҷоя сарҷам тамошо мекунем ва рӯзи 28-муш дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ дави миллӣ мешава бародаро. як ҷоя ҳама каса таи тана мекунем, медавем. ай таи дил медавем ки призош касе ки ҷои якума мегирад 1 миллион сомон. ай это не шутка бародар. ва рӯзи 27-муш ногуфта намонад ки ай соати 5 бега асар мешава. хай то хов бурдан аст. ва нафароне ки омада наметонанд зиқ нашен. дар матч-тв прямой эфир мерава. лекин кӯшиш кинем биёен даромаданаш бепул бидай. бача гуфтам рӯзи 28-муш соати 11 сар мешава. як ҷоя меоем медавем, албатта медавем, ай таи дил медавем. ана бародарои азиз барои дар и дав иштирок кардан инами болои экран силка мебирояд. дринам силка бидрохта номнавис ки бародар. ана баъди давидан ба консерт мешава. ҳунармандо ай Россия ҳам ҳастану ай Тоҷикистони хумонам. ай Тоҷикистони хумон Мадинақ Назароваю Ҷонибек Муродов. Ман имшов масти. ана бародарои азиз Карлион ай Россия Макан. як ҷоя иштирок мекунем. боқӣ худо нигоҳбони ҳамат.